дуруди бепоён ба мардуми шарифи тоҷикистон. хостем видеои имрӯзаро дар бораи шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон бароятон суҳбат кунем. дар ин видео мефаҳмед ки тоҷикистон соҳиби чанд шаҳр, чанд шаҳраку ноҳия ва ҳатто ҷамоатҳо қишлоқ дорад. то охири видео моро ҳамроҳӣ кунед то ин чизҳои аҷоибро бифаҳмед. боварӣ дорам бисёр шавқовар аст. лайкро зер кунед, тамошоро сар мекунем. ман бо шумо ҳастам то якчанд дақиқаи дигар. ноҳид муродов. салому алайкум. лайк TGK тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. ҷумҳурии тоҷикистон дорои 3 вилоят ва ноҳияҳои тобеъ марказ мебошад. якум вилояти сераҳолитарин ва хурдтарини тоҷикистон ин вилояти хатлон мебошад ки масоҳаташ 24600 километри квадратиро дар бар мегирад. соли таъсиси вилоят 2 декабри соли 1992 мебошад. аҳолии вилоят дар соли 2016 аз рӯи тафтишҳо зиёда аз 3 миллиону 48 ҳазор нафар буданд. маркази вилоят шаҳри бохтар мебошад. ин шаҳри бохтар яке аз шаҳрҳои калонтарини тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар баробари хуҷанду истарафшану душанбеву кӯлобу хорӯ 81.8% мардуми хатлон тоҷик аст. вилояти хатлон соҳиби 4 шаҳр, 23 шаҳрак ва 126 ҷамоати деҳот мебошад. ин вилоят яке аз сераҳолитарин ва серноҳиятарин дар тоҷикистон ба ҳисоб меравад, вале масоҳати заминаш дар баробари дигар вилоятҳо хурд мебошад ва таърихи шаҳрҳояшам хеле қадима аст. аз ҷумла шаҳри бохтар ва шаҳри кӯлоб мебошад ки таърихи хеле кӯҳан дорад ва ҳам яке аз шаҳрҳои калонтарини тоҷикистон ба ҳисоб меравад. вилояти суғ соли таъсисаш 23 декабри соли 1970 аст. масоҳати заминаш 25400 километри квадратиро дар бар мегирад ки дар байни вилоятҳои тоҷикистон аз рӯи масоҳаташ дар ҷои сеюм қарор дорад. аҳолиаш аз рӯи тафтиши соли 2016 зиёда аз 2 миллиону 508 ҳазор нафар зиндагӣ мекарданд ва аз рӯи аҳолиаш дар байни вилоятҳои дигар дар ҷои дуюм қарор дорад. вилояти суғ дорои 8 шаҳр, 23 шаҳрак, 14 ноҳия ва 93 ҷамоати деҳот мебошад. вилояти суғ яке аз вилоятҳое мебошад ки бисёр шаҳрҳои бузурги таърихии тоҷикистон дар ин вилоят ҷой дорад. масалан шаҳри хуҷанд ки маркази вилояти суғ мебошад. ин шаҳр аз асрҳои 6 ва 7 боқӣ мондааст ва ё шаҳри истарафшан ки аз асрҳои 6 боқӣ мондааст. хулос ин вилоят бениҳоят таърихи кӯҳан дорад. 84% аҳолии вилояти суғ тоҷик ва 14.7% аҳолии узбек, 1.3% дигараш дигар миллатҳо зиндагӣ мекунанд. боз як чизи дигарро бояд қайд кард ки бисёри мардуми тоҷик инро намедонанд. як порчаи замини тоҷикистон дар даруни қирғизистон ҷой дорад бо номи воруғ. дар ноҳияи Исфара дохил мешавад ки зиёда аз 31 ҳазор нафар одам зиндагӣ мекунад дар он ҷо. аз рӯи қайдҳо 99 аз 199 аҳолии ин минтақа тоҷик мебошад. воруғ деҳаи дурдастарини ноҳияи Исфара. маркази ҷамоати деҳоти воруғ аз маркази шаҳри Исфара 40 километр масофа дорад. деҳаи воруғ яке аз беҳтарин ва зеботарин гӯшаҳои табиат дар қисмати ҷанубу ғарбии водии Фарғона буда таърихи бой дорад. ҷамоати воруғ 23 августи соли 1919 ташкил ёфта. маркази ин ҷамоат воруғ аст ва ду қишлоқи дигар дорад. ноҳияҳои тобеъ марказ масоҳати заминаш 28600 километри квадратиро дар бар мегирад ва аз рӯи масоҳати замин дар баробари дигар вилоятҳо дар ҷои дуюм қарор дорад. аҳолии ноҳияҳои тобеъ марказ аз рӯи тафтишоти соли 2016 зиёда аз 1 миллиону 971 ҳазор нафар зиндагӣ мекарданд. ноҳияҳои тобеъ марказ дорои 4 шаҳр, 13 шаҳрак ва 13 ноҳия, 101 ҷамоати деҳот мебошад. маркази пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе аст ки ба 4 ноҳияи дохилӣ ҷудо мешавад. ноҳияҳои тобеъ марказ шаҳрҳои таърихиву фарҳангие дорад ба мисли шаҳри ҳисор ки хеле таърихи кӯҳан дорад. аз асрҳои 15 ва 16 боқӣ мондааст. се шаҳри калонтарини тоҷикистон
ба мисли Душанбе, Ваҳдат, Турсунзода, Ҳисор дар ноҳияҳои тобеъ марказ ҷой доранд. вилояти мухторӣ кӯҳистони Бадахшон. маркази вилоят шаҳри зебои Хоруғ аст. ин вилоят 2 январи соли 1925 таъсис ёфтааст. масоҳати заминаш 64100 километри квадратиро дар бар мегирад ва дар баробари дигар вилоятҳои Тоҷикистон аз рӯи масоҳати заминаш дар ҷои якум қарор дорад. аҳолиаш аз рӯи тафтиши соли 2016 зиёда аз 216 000 нафар одам зиндагӣ мекунад. аз ҳама вилоятҳо дида кам аҳолӣ дорад. ин вилоят қариб 46% сарзамини Тоҷикистонро ташкил медиҳад, аммо мисли як ноҳияе дар Хатлон буда аҳолӣ дорад. ин вилоят дорои як шаҳр, 7 ноҳия, 43 ҷамоати деҳот мебошад. шаҳри Хоруғ ки маркази ин вилоят аз соли 1916 таъсис ёфтааст ва ба шаҳр оҳиста оҳиста табдил ёфтааст. пеш аз соли 1916 мисли як деҳаи оддӣ буд ва як чанд аҳолӣ дошту халос, аммо то соли 2019 мисли як шаҳри ободу замонавӣ гаштааст. ноҳияи Мурғоб яке аз ноҳияҳои калонтарини Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, аммо аҳолиаш зиёдтар аз 14 000 нафар мебошад. ин ноҳия ҳатто аз вилояти Хатлон, вилояти Суғ, ноҳияҳои тобеъ марказ дида калонтар аст. аслан агар ин ними Тоҷикистон Бадахшон бошад ва ними Бадахшон ин ноҳияи Мурғоб аст. тамошобинони гиромин, акнун биёед бо ҳамдигар мебинем ки дар Тоҷикистон ҳамагӣ чанд шаҳр аст ва чанд шаҳраку ноҳия ва ҳатто ҷамоату деҳот мебошад. дар Тоҷикистон зиёда аз 2178 қишлоқ яъне деҳот аст ва зиёда аз 363 ҷамоати деҳот мебошад ва дар ҳудуди Тоҷикистони азизамон 55 ноҳия мебошад ва 59 шаҳрак аст. ва акнун бошад биёед мефаҳмем ки чанд шаҳри асосӣ дар дохили Тоҷикистон мебошад. ман шаҳрҳоро номбар мекунам ва шумо бошед барои заҳмати мо ва барои шаҳру ноҳияҳои худатон дар видео лайкгузорӣ кунед, то ба мо завқу ҳавасе пайдо шавад бароятон видеоҳои хубтарро пешниҳод кунем. ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи ахбори омории соли 2016 дорои 18 шаҳр аст. яке аз онҳо пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе аст ки мақоми водии олии маъмурии ҳудудиро дорад. 4 шаҳр мақоми тобеи ҷумҳурӣ, 7 шаҳр мақоми тобеи вилоят ва 6 шаҳр мақоми тобеи ноҳия мебошад. ин 18 шаҳр кадомҳоянд? якум шаҳр ин шаҳри Бустон, номи пешина Чкаловск буд, дар вилояти Суғ ҷой дорад. дуюм шаҳр ин шаҳри Ваҳдат, номи пешина Язгулом, Орҷинкизобод, Кофарниҳон буд. ин шаҳр тобеи ҷумҳурӣ мебошад. сеюм шаҳр Гулистон, номи пешина Хуҷанд, Хайроқум, ин шаҳр дар вилояти Суғ ҷой дорад. чорум ин шаҳри Душанбе, номҳои пешина деҳаи Душанбе, Сталинобод. панҷум шаҳри Истарафшан, номҳои пешина Курушкада, Вагат ва Уротепа. ин шаҳр дар ноҳияи Истарафшан, вилояти Суғ ҷой дорад. шашум шаҳри Истиқлол, номи пешина Табошаҳр буд. ин шаҳр дар вилояти Суғ ҷой дорад. ҳафтум шаҳри Исфара, номи пешина Исфаранг. ин шаҳр дар ноҳияи Исфара, вилояти Суғ ҷой дорад. ҳаштум шаҳри Конибодом, ин шаҳри Конибодом дар вилояти Суғ дар ноҳияи Конибодом ҷой дорад. нӯҳум шаҳри Кулоб, шаҳри Кулоб дар вилояти Хатлон ҷой дорад. даҳум шаҳри Бохтар, номи пешина Қурғонтепа, ин шаҳр маркази вилояти Хатлон аст. 11 шаҳри Норак, ин шаҳри Норак вилояти Хатлонда ҷойгир аст. 12 шаҳри Панҷакент дар вилояти Суғ ҷой дорад, дар ноҳияи Панҷакент. 13 шаҳри 14 шаҳри Сарбанд, номи пешина Калинобод, дар вилояти Хатлон ҷой дорад. 15 шаҳри Турсунзода, номи пешина Регар аст, ин шаҳр тобеи ҷумҳурӣ мебошад. 16 шаҳри Хуҷанд, номи пешина Александрия, Эсхата, Ленинобод ва Хуҷанд, ин шаҳр маркази вилояти Суғ аст. 17 шаҳри Хоруғ, ин шаҳр маркази вилояти мухторӣ кӯҳистони Бадахшон мебошад. 18 шаҳри Ҳисор, ин шаҳр тобеи ҷумҳурӣ мебошад.
шумо дар канали лайк кҷк қарор доред. тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шида бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед ва фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо адна классик ба дӯстонатон падилиса кунед то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон салаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед.